ҳамкори барномаи гуфтугӯ меҳмонхонаи хуҷанд гранд отел, тарабхонаи Умари Хайём ва кошонаи ҳусни райхон Нодираи Гавҳар мебошанд. салому дуруд дӯстони азиз, мухлисони ҳамеша ҳамроҳ, ҳамватанони азиз. Инак боз барномаи гуфтугӯ яъне диалог дар ютуб канали Дилноза Каримова баҳри шумоён пешкаш мегардад. имрӯза меҳмони мо бонуи зебо ва хушсалиқа, бонуи ҳунар, модар, ҳамсар ва албатта фарзанди устоди санъат Нодира Бегим Усарзода. Хушомадӣ Нодира ҷон. Саломат бошед. аз дидори ту имрӯз хеле шодем. Гарчанде ки зимистон бошад ҳам имрӯз ҳаво офтобист. Барои ҳамин фикр мекунам ки суҳбати имрӯзаи мо ҳам дар ҳамин як сатҳи баланд хоҳад гузашт. қадами мубораки шумо буд ки имрӯз дар барномаи мо ва офтоб ҳам нур бахшид. Саломат бошед. Саломат бошед. мо саволро оғоз мекунем аз наврасии шумо, яъне ки вақте ки шумо ҳамин касби модаратонро интихоб кардед, ки модари шуморо ҳам ҳар яке мо мешиносем, ҳофизи хеле машҳури Тоҷикистон ҳастанд. Ва шумо чанд сола будед? Ман аз синни аз даври мактабӣ дар конкурсҳо, фестивалҳо иштирок мекардам. Махсусан ҳамин касбро ман худам интихоб накардам. Ин худ ба худ шуд. Аз хурди ман намегуфтам ки ман санъаткор мешам. ин ҳам фазои оила таъсир расонист. Бале, амихел шуд, автоматически мегӯянд ку анамихел шуд ки яку якбора худам нафаҳмида мондам ки чӣ хел ба саҳна, ба санъат по гузоштам. чун модари ин кас Тоҷинисо Ниёзова, устоди санъат ва падари шодравонашон Усарҷон Остонов ки бисёр дар ҳамин ҷодаи санъати тоҷик меҳнатҳои зиёд карданд ва албатта баъд аз худ ҳам дар саҳнаи тоҷик Нодира Бегим Усарзодаро монданд. Мегуфтӣ аз оилаи шумо боз ягон кас паи санъатро гирифтааст? Мо дар оила 5 духтар ҳастем. То оиладор шудан ҳамаи духтарҳо ба саҳнаи калон баромадагӣ ҳастанд, сурудхондагӣ ҳастанд. Баъд аз оиладор шудан саҳнаро тарк карданд. Ташаккур. ва ин интихоби туро волидайнат хуб пазируфтанд ё дар оғоз мехостанд ки туро аз раҳ занад, зеро ин як пояи душворро интихоб кардӣ, як раҳи душвор аст? Не, вақте ки модарам гуфта медиҳанд, вақте ки онҳо ҷавон буданд, мегуфтанд ки ягон фарзандамро барои санъат намемонам, мегуфтанд. Вақте ки ман таваллуд мешавам, камтар дар хурдӣ бисёр бемор мешавам, ман бисёр касал мешавам. Ва модарам мегӯянд ки анамин бачаам сиҳат саломат калон шавад, майлаш ҳаминаш санъаткор шавад, ман розӣ. Ина бинед ки инам нияти хуб шудааст. Офарин. ҳозир гуфта гузаштед ки шумо дар хурдӣ дар фестивал озмунҳо иштирок мекардед. Мегуфтед чӣ гуна фестивал озмунҳо буд? Фестивал озмунҳои ҷавонон, бачаҳои ки мактаб мехонанд, Тоҷикистон ватани азизи ман ҳамин бамонанд. Дар 8 март барои модарон фестивалҳо дарс мешиштам. Муаллим омода Остона Нодира Бегим рафтем, мегуфтанд бе тайёрӣ, бе ҳечи мана як ҷоба мебурданд, хон мегуфтанд, мехондам. Медонистанд ки ту ҳамеша омода ҳастӣ? Мумкин барои ҳамин аст. Ҳамин бо ина бинед ки ҷойҳои сазовор мегирифтем. Барои ҳамин бисёр то ҳозира муаллимон, роҳбарои ҳамин мактаб мана бинанд бисёр хурсанд мешаванд, чунки ҳамин рӯзҳои некро паси сар кардем. ана акнун саволи шахсӣ. мо медонем ки ту ба санъаткор, ба сароянда издивоҷ кардаӣ ва ин чӣ хел буд? Ин як муҳаббати ногаҳонӣ буд ё ки ягон шумо дуэт сароида баъд якҷоро дӯст доштед? Умуман ҳамин қиссаро ба мо нақл мекардӣ. мо ҳамкурс будем. Як курс аз ман боло буданд, Элдорбек. Хай дар якҷо мехонед, суҳбат мекунед, дӯст. баъд аз хешони мо ки дар шаҳри Тошкент зиндагӣ мекунанд, ба ман хостгорӣ омад. ҳамун вақт байни давлатҳои мо виза буд. баъд ман ба муаллимам омада гуфтам ки баъд ман ин ҳамкурсҳо баҳона накунанд. ҳозир ман барвақт гуфта истодаам ки
визашонро тайёр кунанд 40 рӯз ба вай виза тайёр мешуд. бале. Визашонро тайёр кунанд, мана аз пост ки мегузаред автобус тайёр мешад, тӯеба меред, тӯе гузаронда бо автобус шумоя оварда мемонад. Гуфтам тайёри бинетон, михел. Хай маълума гуфтам эълон кунед, бачаҳо тайёришона бинанд, ҳамкурсом хостам ки раванд. баъди амина гуфтанам Элдорбек омада гуфтанд ки Нодира бегим шумо шавҳар кадосед? Ҳа, ман гуфтам. Баъд ваё гуфтанд ки ҳамин хешатона нағз мебинед? Мегуфтанд. Ман гуфтам не, ман нағз намебинам. Хай ҳатто намешиносам. не, хай хешам дар даври бачагӣ дидаги ман як ду се бор. Баъд калон шудем, якдигарро надидем. Дар хотирам ҳаст, гуфтам хай бачаи нағз буд. Падарам мехоҳад, гуфтам ҳаминро додам. Баъд гуфтанд ки ҳамунҷанда мерасид нагуфтану ҳамунҷанда ба ман гуфтанд ки не, шумо ба вай бача намерасед, шумо ман ба мерасед, гуфтанд. Перед фактум мондан. Вақте ки модарам ҳаёти худашона нақл мекарданд, мегуфтанд ки ҳаёти моя падарат 2 соат ба ҳал кардаги буданд. Вақте ки ба ман хостгор омад, мобайни 2 соат ба хусури хуштоманам хони мо ба омадаги будам. Падарат гуфтаги ман фақат ҳавас мекардам ки ана михел мард бошад. баъди ҳамин суханое ки Элдорбек гуфтанд, рӯзи душанбе буд, рӯзи чоршанбе аллакай падару модарашон хонаи мо ба омад. ҳамунҷанда ман эҳсос кардам ки агар ба ягон кас зарур бошад, ва албатта ҳама чӣ карда метавонад барои аз худ кардани ҳамин одам. ҳархел баҳона кофта гурехта метавонад. Ана мехел. беҳтарин, хеле як қиссаи олиҷаноб ва як таърихи хеле самимӣ бо. пурсида ҳастам ки кадом хислати мард ба шумо маъқул аст? 3 ё 5 хислаташро ба мо аниқаша гӯед. Ростгӯӣ, меҳрубонӣ. На фақат ба ҳамсараш, ба атрофиён, ба фарзандон, ба дӯстон, ба падару модараш, ба ҳайвонон ҳатто ки меҳрубон бошад, ба ҳама. Боз чӣ? Дастгирӣ карда тавонад. боз вақте ки камтар мо занҳо истерика мекунем ку, ҳамин вақт ба нози моро бардорад. Нози моро бардоранд, бале. Камтар ой, шумо ба чӣ шуд? Худатон надорид? Чокат. Имра шумо ба гуфтан монанд, боз сразу ҷим мешед. Аммо истерикам як ҳафта қала як бор карда як моҳ ба як ҳафта ба не, як моҳ ба як бор мешад. боз Содиқ будам. Бадрашк набудам. бигӯ ки ҳамин хислатҳо дар шавҳари худат ҳаст? Бале, ҳамаш аст. ба фикрам ки ози шавҳари худатро нақл карде? Бале. беҳтарин. Нодира бегим мегуфтӣ, ҳамин Нодира бегим дар зиндагӣ чӣ гуна аст? Зан, модар, келин, фарзанд ва ҳар яке онҳоро ҷо ба ҷо мондан барои ту душворӣ намедиҳад? Душвор нест? Душвор албатта. Фақат санъаткор не, дигар кор ба кор кунадам албатта ба занҳо камтар душвор аст, худатон медонед. Аз мардҳо нигоҳ карда. Чунки мо ҳам аз паи фарзандон мешем, хӯрду хӯрок тайёр мекунем. Албатта душвор аст, лекин то мана ҳаминро удда кардагиҳо ҳастанд ку барои чӣ ман удда карда наметавонам? Барои ҳамин модарам аз уҳдаш баромаданд, мана 5 фарзандро ҷобаҷо карданд. модари меҳрубон буданд, ҳамсари вафодор буданд. Боз мана мардум мешиносад, медонад. барои ҳамин кӯшиш мекунам ки аз уҳдаш бароям. Душвор ки бошадам. худо қувватият. офарин. ба фикрам ба ҳар дуотон худо қувватият. саломат бошед. вақте ки ҳамкорум ҳамкасбон мегӯям ки падар будан осонтар аст барои ҳунарманд, чунки фарзандонашро модараш дар хона нигоҳбинӣ мекунад, ту аз паи эҷоди шуда кор мекунӣ. вақте ки зан модар мешавад ҳунарманд, он камаш ба 6 моҳ ва ягон ҷо баромада наметавонад. барои ҳамин мо ва қиинтар фаҳмидам. фаҳмидам, барои занҳо ҳунарманд шудан, яъне ҳофиза шудан хеле душвор аст. барои инҳо дастгирии мо мардҳо зарур аст. медонем ки падаратон дар қайди ҳаёт нестанд ва мегуфтед ки муносибати шумо бо падаратон чӣ хел буд? Яъне ки шумо наздиктар будед бо падар ё ин ки бо модар наздиктар? Падарам
бисёр мо духтаронро навозиш мекардам, ирка мекардам, фахр мекардам бо духтаронашон. ҳамин хел ошпалои ба маза мепухтам. як ҳафта ба як бор мо ҳама чизро тайёр мекардем, мо илтимос мекардем, зорӣ мекардем ки худатон пухтатед гуфта. ҳамин оштонба мепухтам, ҳамин чиз ҳам ту чашма пӯшам, пеши чашмам мебиёд, аз хотир намебарояд. як хел вақтҳо ягон суруда телефонашон ба буд, ман ба мемонданд, ҳаминро шумо хонед тайёр кунед, бачам мегуфтанд. хай яку мо ҷавонку як бора ҷавоб медиҳем. Баъд ман мегуфтам ки дада ҷон ҳозир ҳеҷ кас ин хел сурудои гӯш намекунад. Ин авҷо ҳеҷ ки ба не интересна. Да, чӣ кор мекунам ҳамин сурудро тайёр карда? Баъд мегуфтанд ки не, шумо ҳамин сурудро тайёр кунед, ина ҷош пайдо мешавад. ҳамин сурудҳое ки ба ман маслиҳат додан, тайёр кардан, бовар кунед, бисёр ба ман шӯҳрат овард ҳамин сурудҳо. он кас бисёр саҳна дидаги ҳастанд, устоди саҳна ҳастанд, устоди санъат ҳастанд, пешакӣ медонистанд ки кадом сурудро бояд хонд. ва психологияи мардумро медонистанд. бале, ва бисёр ҳофизоба ёрдам кардаги ҳастанд. ҳамин хел як таланташон буд, кадом ҳофизба кадом репертуар мешинад, ҳамина медонистанд. вақте ки равиши худро, стили худро ягон ҳофиз намеёфт, омада аз падарам мегуфт, як бор 3-4 сурудашро гӯш карда мегуфтанд ки шумо аз фалон устод сурудҳои тайёр кунед, овозатон ҳамин ба мерафтад. баъд 2-3 сурудаша хонида худатон як равиши худатонро пайдо мекунед, гуфта маслиҳат медодам. хуб, агар мо аз ин ҳозир суҳбата сар карда бошем, ман мехостам давом бидиҳам ки Нодираҷон, ман медонам ки ту дар зиндагиам шикаст хӯрдӣ. ва албатта ин аз сари бисёр нафарҳо гузаштааст. ман медонам чӣ мехостам аз ту пурсам ки мумкин ки ту ин қиссаи зиндагиятро ба мардум нагуфтаи ҳол ва мухлисонат ҳам нашунидаанд. ман мехостам ки ту дар бораи фарзанди худ, фарзанде ки фаришта шудааст, як каме қисса кунӣ. خیلی دشوار است، من میدونم. لیکن محض همین چیز باز هم ممکن که مخلصانت رو باز هم نزدیکتر با تو میکنن. این چیز به فکرم حیاتی همه به روی دادنش ممکن. هیچ کس 100% گفته نمیتواند که حیاتی من به این چیز نمیبیاد گفته نمیتواند. به فکری من اکن نمیدونم با никто от этого не застрахован, мегоянд ку ана михел. хай ҳаёти манбаам ана михел рӯз шуда гузашт. ними Нодира бегим ана ҳамон рӯз нест шуд. нимам мондаги нимам барои бо фарзандам ҳаст, писарчам, духтарчам, модарам, хоҳаронам, ҳамсарам. Писарчат номаш чӣ буд? писарчам 1 солаи 6 моҳа буд. Фазлиддин дуюмин фарзандам буд. як бора маззаш гурехт, камтар бемор буд, андаке нақс шудагӣ буд. баъд ман корҳои хонагӣ кати банд будам, дасти хуштоманам ба буд. ҳамин бисёр одам худаша хушбахт ҳис кунадам намешудасте. ҳамон рӯз писарчии калонама хатнасур кардагӣ будем. баъд хоҳаронам аз хони мо омадостиам, меҳмонӣ ба модаронам ҳама омадост, ҳатто бибиам аз Ӯзбекистон омадостиам. ман хамир кадостиам барои нон пухтан. ҳамунҷанда як лаҳза чашмам пӯштаму гуфтам ки ман аз вақте ки калонтар мешед, оиладор мешед, ман ҳама вақт орзу мекардам ки 3 писардор мешавам гуфта. ҳамин хел писарбачаи нағз медидам да. ин дуюм писарчам. ҳамунҷанда худам ба худам гуфтам ки ина беин орзуҳоят амалӣ гашта истодааст. дута писардор шудӣ, калонаша хатнасур кардӣ, ҳозир модаронат омадааст. ту худоба шукр кун, ту ҳамин хел хушбахт гуфта. хамира кадостиам, ҳамин фикрам тамом ҳам шуд ки хуштоманам мана ҷиғ задан, ина маззаш гурехтост гуфта, ман дастам ба гирифтам, ҳамроҳи амакпоҷон ҳусурам.
духтур ба бурдостем, аз дастам ягон чиз намебиёд. Амин чашмонамба нигоҳ карда ёрдам дид, модарҷон гуфтосу ёрдам дода наметонам. Дод задосиям то ҳозира аз ҳамон раҳ мошин ҳай намекунам, вай раҳро дида наметонам. ҳар як дарахташро дида наметонам, чунки дар хотирам ҳаст ними роҳба то духтурхона нарасида амин дар дастам ҷон дод. чашмонам нигоҳ карда дар дастам ҷон дод. ҳозир тӯи маъракаҳо мерем, хурсандӣ мекунем, суҳбат мекунем. мобайни ягон филм ба реклама пайдо мешавад ку, анамихел мобайни хурсандиҳоям ба бовар кунед, бисёриш бошад 3 ё 5 дақиқа хурсанд мешинам. ҳамин чиз ҳам то хотирам ба мебиёд. худи мобайни кино ба реклама даромадагӣ бар ин баъд рӯҳ афтода мешавам. лекин ин рӯзҳо аз сари мо ҳам гузашт. барои ман туро хуб дарк мекунам. хуб зиндагӣ давом дорад барои фарзандое ки дорем, барои оилаамон, барои модар, барои падар, барои хоҳарон, мисол ту барои халқ дар кор. ман медонам ози чанд сол шуд ин воқеъ ба 7-8 сол мумкин гузашта бошад ва вақт табобат намекунад. лекин мо бояд зиндагиро барои рӯҳу арвоҳи онҳо шод шуданаш мо бояд хушбахт зистан дар кор. умуман мо мардҳо баъзан ба занҳо қоил намешавем. албатта ростӣ гӯем, мо мардҳо бояд ба шумо қоил шавем. хеле шумо бузург ҳастед ва қуввати хеле бисёр доред. ман ин воқеаҳо гуфти шумо дар ҳар як хонадон шудагӣ ҳаст ва худи модари ман ҳам 4 фарзанди худро аз даст додагӣ ҳастанд ва ҳозир ки дар синни 62 солагӣ ҳастанд, аммо боз қувват пайдо карда то ҳамин рӯз расида истоданд ва хушбахтии дигар фарзандро дида истоданд. ва ман орзу мекунам ки шумо ҳам ҳама вақт хушбахт бошед ва хушбахтии оянда фарзандои худро мебинед ва барои мардуми Тоҷикистон хизмат кунед. як савол барои ҳофизон, саволи доимӣ ҳаст. шумо ғайр аз сурудҳои худатон ва аз они шавҳаратон боз сурудҳои киро гӯш мекунед? ман сурудҳои муинро гӯш мекунам. иброҳим Татлиса аст. барноро дӯст медорам, Барнои Исоқова. як хел сурудҳои ҳамин вақти сабт шудаи соли 86-87 Ширали Ҷураевро бисёр дӯст медорам. ҳамин лаҳанги овозро. боз ки аз ҳамин сарояндаҳои худамон Тоҷикистон. аз Тоҷикистон шуморо гӯш мекунам. сурудатон ҳамаш ба ман маъқул. раҳмат. ҳамихе мехонед ки ягон чи илова карда намешавад. мумкин нолаҳои шумои наворот такрор карда натонаду илова кардани илоҷаш нест. мисли Нодира Бегиме ки як сабки услуби худро дораду ва дар саҳна ҳамеша бо сурудҳои рақсии ҷаззоби худ дили мардумро аллакай гирифтааст. бигӯ Нодираҷон, ҳамин дар вақти холигӣ, умуман вақти холигӣ несту моба, лекин мешавад як вақти холигӣ ки мехости ягон китоб хондан ё ин ки ягон машғулияти ягон дигар, телевизор тамошо кардан, чӣ машғулиятҳо доред дар вақти холигӣ? ё ин ки агар китоб хонӣ, муаллифонаш ки кадом китобро бисёртар? китоб анча шуд китобхондагим не, дурӯғ гуфтан намехоҳам. як китоб дастам ба фуромад, вай ба неки анча шуд, як сол шуд. ҳамин китоб дар бораш бисёр шунидагӣ будам, Королева Марго. баъд аз апаҳоям пурсидам ки ин чӣ хел китоб аст. хонам ё вақтама нагузаронам нахонам. дута апаи калоним хондагӣ будааст. баъд гуфтанд ки хон китоби асари нағз. хотирам ба нест ки автораш ки буд. ҳамин китобро хондам, охирин хондаги китобам.
хай телевизор тамошо карда наметонам. умуман вақт нест. Вақтам нест. Фарзандонам фақат мультик тамошо мекунанд, Бале. филми тасвирӣ. мо ҳам филмҳои тасвиру ҳамаашо аз ёд Аз ёд медонем. медонам. пухтупазро дӯст медорам. дар вақти холгӣ яъне фақат бо пухтупаз машғул мешавам. Пирокҳо, фарзанди калоним писарча аст, 5 синф шуд. Аз мактаб даромда хӯрдан ба чӣ ҳаст гуфта медарад. Барои ҳамин таомҳои бақувват писарбачаку манту, хонум, анемихе чизо. як видеоролик ҳам баромада буд дар сетҳо ки шумо ном пухта меистода будед. Бале. дар танур. Дар танур. ин ҳам ту барои фотосессия будми ё ин ки ту дар ҳақиқат ин кор мекунӣ? дар ҳақиқат ба танур ном пухта метавонам. Ман наметавонистам ростига. офарин. Баъд баъди оиладор шудан аз худ басарат ки кардан. афтод ҳар корро мекунем. хуштоманам ман ба ёд додам. Вақте ки хостгорӣ рафтам, модарам рӯи рост гуфтанд ки ин тӯйба мегардад, мана ҳамроҳи ман, ҳамроҳи падараш якта тухм зилбонда метавонад халос. Дигар ягон корро карда наметавонад. Баъд ва ё муаллима ҳастанд, ҷонишини директор. муносибат бо хуштоманат камтар нақл кун. Психологи нағз ҳастанд, ҳамроҳи бо бачаҳо ки кор мекунанд, психологияи одамро бисёр хуб мефаҳманд. Оҳиста оҳиста бо сабр, агар ман ба амихел келин хонама биёяд, мумкин ман амихел сабр карда наметавонистам. Ман қоил мешавам сабрашон ба. Ҳар бори амихел ман ба ёд дода, мана дастгирӣ карда. Ман ки келин шудам, аввали баҳор хонашон ба Суманак шуд. ҳамсояҳо даромадагӣ, 30 ҳамсоя, 20таш барои тамошо кардани ман омадагӣ, 10таш барои Суманак. Баъд ном пухта наметонам. Унҷа ба айб аст вақте ки ном пухта наметавонӣ танур ба ҳар як духтарча медонад. Деҳаи Куруш. Спитамен, ноҳи спитамен, деҳаи Куруш. Аз 6-7 синф сар карда духтарчаҳо нон мепазанд танур ба. Баъд ина бинед ки ман келини нав ном пухта наметавонам. лекин қад басад бисёр нақс. Нонпазиба. Баъд нона худошон пухтан, аз танур гирифтану ман ба гуфтан ки саратонна ва и танур ба андозид, гармиш ба инҷатон сурхча мешавад. Гуфтан ман андохтам, инҷам сурх шуд, гарма как шуд. Баъд дастам ба сабата додан, акун назди ҳамсояҳо гирон гузарид. Анемихе кардам. Баъд ман гирон гузаштам, ҳамашон баъд гуфтан ки нона пухта метавонисти, келини артисткатон. Келини артисткатон. Анемихе, унҷа ба амихел артисткатон. Баъд амихел карда оҳиста оҳиста ёд гирифтам ва ҳатто вақто шуд ки баъд таъриф мекарда ки шудан ки ҳозир бисёр нонаи хушрӯ мепазад. Анони манам хушрӯ мепазад, гуфта мемонанд, ман хурсанд мешавам. офарин, офарин. беҳтарин хуштоман ҳастанд ки аз як заде ки фақат тухм пухта метавонанд, нонпаз баровар. Анемихел бувад кунед. барои писари худашон тарбия карданд. хуб, беҳтарин. Ва мо як баъзан мухлисҳо дорем, як саволҳои аҷоиб медиҳанд. Яке аз мухлисҳо хостанд фаҳманд ки андозаи қади шумо чанд аст? бовар кунед худам намедонам. Мумкин 180 бошад ё аз вай зиёдтар. Лекин ба ин нигоҳ накарда, ман ҳама вақт каблук мепӯшам. То ман мебинам каблуки на он қадар баланд мепӯшӣ, бале? Не, баландашам мепӯшам. То синфи 10-ум, 11-ум амин қадамро ман дӯст намедоштам. Ба модарам омада гирия мекардам ки чӣ ба ман ихел таваллуд кардид, қад баланд када. Михел, баъд ки калонтар шудам, ман оиладор шудам, ҳозир худам нағз мебинам, бо илова карда каблук мепӯшам. дӯстони азиз, ман мехостам ба шумо як чӣ бигӯям ки мана гарчанде ки мо ози сантиметр надорем, ман мехостам ози хоҳиш кунам як бор хезему он шахсоне ки маро мешиносанд як бор чен кунем ва шумо мебинед ки қади Нодира Бегим дар пеши Дилноза Карим ман бо каблуки баланд пӯшидагӣ. Яъне шумо медонед қади худи шумо чанд аст? бале, ман 164. ози ман каблукамам кашам, агар ина бинед, ана ман агар 164 бошам, ин 185. офарин, беҳтарин. дар баъзе консертҳо бо Нодира Бегим дар як ҷо бошем, агар хоҳиш мекунам ки бо ҳар дуетон мухлисон, ҳар дуетон як истода сурат гирем, ман мегӯям ман рост намеистам. мо 6 сурат мегирем.
нодираҷон, чӣ хел ки ҳозир дар боло гуфта будем ки 5 хоҳар ҳаститон ва ҳамин дар бораи муносибат бо хоҳаронат нақл мекардед. Дар байни шумо ягон баҳсу мунозираҳо вуҷуд дорад умуман? Не, хеле намешавад. Оилаи мо бисёр аҳл аст, мисли оилаи шумоҳо. Ман бисёр дидагӣ ҳастам, ҳар як одам ҳавас мекунад як дӯстӣ. Тумо дар кӯдакӣ ҷанг мекардем? Не, мо ҷанг намекунем. Чунки мо ду духтар, ду писар будем. Барои ҳамин мумкин аст. Духтаро алоҳида, писаро алоҳида. Мо ки 5 духтар ҳастем, не, ҷанҷол ягон бор намекардем. Камтар ҳамин хоҳарчам Мадина, кенҷачамо эркача ҳаст. Ҳамин як эркаки када меистад, ҳама ба хай эркагиашро мебарад. На, бо Мадина шумоҳо як гурӯҳи тоҷ будед. Бале. Дуэт доштетон ва барои чӣ ин дуэт якбора тарк кардетон ин дуэтро? Ман оиладор шудам. Баъди оиладор шудани ман баъди 7 моҳ Мадинаҷон низ оиладор шуд. Оилае ки вай келин шуда фуромад ва нахостанд ки ин касбашро идома диҳад. Мадинаҷон тарк кард барои оилаш. Ҳозир соҳиби 3 фарзанд, 2 духтарча, 1 писарча. Бисёр хушбахт аст. Агар ки манам Илдорбек баъди оиладор шудан саҳна ба намонанд, ман розӣ мешудам. Ва агар ҳозир ин барномаро ҳамкурсонам тамошо карда истодагӣ бошанд, тасдиқ мекарданд ки вақте ки мо суҳбат карда мешидем, вақте ки факултаи санъат мехонед, ҳамин чизро фикр мекунед ки баъди оиладор шудан намемонад. Бисёр духтарака ҳамина фикр мекунанд. Моям фикр мекардем, ман онҷо мегуфтам ки ҳичи ман санъатба набошам, ҳамин идҳо ва манба тилловориҳо тӯҳфа кунанд шуд. Мана санъатба намонадам, майлаш мегуфтам шӯхӣ кардам. Барои ҳамин ба саҳна баёд тилловорӣ нест. Барои ҳамин мегуфтам ки муаллимаи 6 мақом, муаллимаи мусиқӣ ё сольфеҷио мешавам. Тарки саҳна мекунам, мегуфтам. Ина бинед ки худ ба худ мана мефаҳмидагӣ оила келин шудам. Шукр мекунам. То ҳамин дараҷа шуд. Ҳамин барномае ки ҳамаи ситораҳо даъват мекунидон, манам ҳаминҷо бешидиам. Худ ба худ ҳама шуд. беҳтарин. Ма фикр мекунам ки ин ёфтани Элдорбек шуморо ин як хушбахтӣ буд ва барои мухлисони шумо ҳам хушбахтӣ аст ки шумо имрӯз дар саҳна ҳастед. Ва ин касби падару модарро ҳам давом дода истодаст. Аз 5 духтар 1 фарзандашон. Ин бисёр хушбахтӣ аст. Ин ҳам тақдир аст, ин меҳрубонӣ ва тӯҳфаи Худованд. Гӯё ман хато намекунам. Дар кӯдакӣ шуморо чӣ ном мебурданд? Ҳамин пасванди бегим, яъне ки бегим дар ҳама вақт буд ё дар кӯдакӣ набуд? Не, паспортаем Нодира бегим ҳаст. Номи маро як шоир мондагӣ ҳастанд. Вақте ки тӯйба чӣ мекунанд? Эълон мекунанд ки музикантамо Усарбояко боз як духтарча доштанд. Ҳамин шоир омада маслиҳат мекунанд ки Нодира бегим ном гузорид. Бисёр номи хушро. Аз хурдӣ вақте ки номи мана мепурсанд, ки ин чизро инҷо гуфтан намехоҳам, чунки ҳама баъд мефаҳмад, бо ҳам мехена нависанд. Камин то ба ягон ҷоҳо ба ина фақат оилаи худамо медонанд. Вақте ки номи маро мепурсиданд, меҳмоно ва ё хеша омада нома чӣ гуфта пурсанд, ман Нодира гуфта натониста, Дудура гуфтагӣ. Баъд амин рафта эркакада Дудука мегуфтагӣ шуда аҳли оила. Ҳозир кӯчаҳо мегардим, якҷон имҷо мегардим, камтар одамо мешиносад, ҳамин аз хотирашон мебирояд. Модарамам пеши ҳама ба Дудукаҷон, хоҳаронамам Дудука, Дуду гуфта ҷамъ мезанам, баъд ман ҷамъ мекунам ки Дудука не, пеши ҳама оила ба Дудука. Инҷо ба Нодира бегим гӯйта. А хотираш мебирод. Дудукаҷон, Дудука мехел. Нодираҷон. Дудукаҷон. Дудука. Нодира бегим гуфта метавонӣ ки ту дар зиндагӣ ҳама хостаатро аллакай ба даст гирифтаӣ ё ин ки орзуҳот амалӣ гаштааст? Албатта ҳар як инсон бисёр орзуҳо дорад ва ҳамашам ҷомаи амал намепӯшад. Якхелош ба вақт дар кор, якхелош аз спискатон поинтар мефарояд. Вақт гузашта мефаҳмид ки ин чиз иқадрам зарур набудааст. Ҳамин хел рӯзҳо мешавад ки одам ба мефаҳмид ки ин чиз аз ҳама зарур набудааст, мана инаш заруртар будааст гуфта. Заруртараш чӣ барои ту? Заруртараш ба ман
оилам тинҷӣ дар оилаам бошад. Фарзандонамро мехоҳам нағз тарбият кунам. бисёр бо онҳо шида дарс кардам мехоҳам, кӯмак додам мехоҳам. касби мо ҳамин хел ку инҷа унҷа бисёр мегардим, намехоҳам ҳамин вақтро аз даст диҳам, чунки вақтро баргардонида намешавад. мехоҳам ки одамои хуб шаванд, духтарбача, ман духтарчам, писарчам. барои ҳамин орзуҳо ҳаст, як дута мумкин амалӣ нагашта, онҳоро орзу гуфтаам намешавад. нақшаҳо ҳаст. лекин орзуҳое ки дар ҳақиқат орзу буданд, ҳаққони орзуҳо буданд, ба фикрам ҷомеаи амалӣ пӯшид. падараму модарамро ба ҳаҷ фиристондан мехостем. мо ба ки писаро нест, духтарбача бошим ҳам мехоҳем ки ҳамин духтарбачаам ҳамин корро метавонад, гуфтагӣ бар ин ҳамин корро кунем да. мана падарам дар синни 60 солагӣ гузаштанд, бисёр ёш гузаштанд, сер нашудим меҳрашон ба. насиб накардагӣ будааст, не ки мана модарам сафари ҳаҷ кардам. ин як орзуи ман буд. духтаро мана ҳамин хел кардем. мана фарзанддор шудам. ман орзу мекардам 3 писарро, хай як писару як духтар дорам. ҳаминаш меам шукр. боз ҳоли дар нақшаҳо будагист дар оянда. мана набинед ки розӣ будам ҳатто тарки саҳна кардан баъди оиладор шудан. то ҳамин дараҷа шуд. хай якта клип кунам, майлаш буд, гуфтам якта клип шуд. як бор консерт диҳам, майлаш буд, гуфтам 3 бор консерт мондам. ҳар як инсон хушбахт аст вақте ки 3 чизро аз хотираш намебарояд. ин сабр, шукр ва қадр. вақте ки ҳамин 3 чизро бояд мо ангуштарин ба нависонем ки ва тамошо карда ҳамин сабр, шукр, қадр ҳамин чиз хотирамо бошад, мо аз ҳама хушбахттарин одам мешавем ин ҳаётда, ба фикри ман. беҳтарин суханҳо. офарини шумо. ва мо дар ҷанбас як саволе дорем, ба ҳамаи меҳмонои худ медиҳем. ман фикр мекунам шумо ки имрӯз 18 сола ҳастед ва нодирабегими имрӯзаи 18 сола ба нодирабегими 7 сола чӣ гуфтан мехоҳад? чӣ мегуфтам? он принсипҳо, он ақидаҳое ки ту дар дил дорӣ, ин ҳамаш дуруст аст мегуфтам. мегуфтам ки ҳамин роҳе ки интихоб кардӣ барои сархам накардани падару модарат, ин ҳамаш дуруст аст. мегуфтам ки вақташ мебиёд ту бисёр хурсанд мешавӣ, хушбахт мешавӣ ки аз ягон кас забон кӯтоҳӣ надорӣ. ман мехел мегуфтам. мегуфтам ки ҳамаи он душвориҳое ки паси сар мекунӣ, вақташ мебиёд лаззаташро мебинӣ, мегуфтам. офарин нодираҷон. агар бошад ки ягон сухани анҷом барои мухлисонат, барои тамошобинон мегуфтӣ баъдан? хайр хуш мекардем. бале. хайр дӯстони азиз, ман то андозае ки тавонистам ҳамроҳи шумоён ростгӯ будам дар барномаи Дилнозапа мана Тимурҷон. бисёр барнома ба ман писанд омад. як хел темаҳо буд ки дер боз нагуфта будам ба ягон кас. ба шумо рӯи рост гуфтам. ва аз тарафи ман ягон гапи нодуруст шудагӣ бошад, пешакӣ узр мепурсам. ман чӣ хел ҳастам, анами хел худамро баён кардам. бе дурӯғу бе ягон чиз. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. саломат бошдам. нодирабегим, ташаккури зиёд барои ин қадар суханҳои самимӣ, барои суҳбатҳои самимӣ ки имрӯз боз мухлисонат бисёр чиз дар бораи ту фаҳмиданд, донистанд ва дили туро ҳам фаҳмиданд. ба ту дар ҷодаи эҷод қуллаҳои баландро орзу мекунем. дар ҷодаи оилаат бошад, ҳамеша хушбахт бошедон, боз фарзанддор шаведон ва модари азизат ҳоҷоя тоҷинсоф ва ҳамеша саломат бошанд, соябони ҳар як шумо бошанд. доимо ҳамихел 18 сола бимонед. саломат бошед. хуш омадед.